салом дӯстон, дишаб чанд бозии ҷолибу диққат сурат гирифтанд ки мо ҳам ба онҳо таваҷҷӯҳ мекунем. Бозии асосӣ дар Лигаи Чемпионҳо буданд. Дар баробари ин чанд бозӣ дар АПЛ сурат гирифтанд. боварӣ дорам ки барои аксарият аз бозии ду дастаи ба кризис рӯбарӯ шуда бигзор дар Лигаи Чемпионҳо бошад, ҳам ҷолибтар рақобати Ливерпул ва Лидс буд. хайр, шумо аз бозии МЮ ва Атлетико қаноатманд шудед? андешаҳои худро дар комментария нависед. мо ба пешниҳоди хабарҳо оғоз мекунем. дӯстон, турнири аврупоӣ давом дорад. акнун навбат ба бозиҳои ҷавобии Лигаи Аврупо расид. Зенити ки дар майдони худ мағлуб гардид, акнун ба меҳмонӣ Бетис меравад. Боруссия Дортмунд баъди мағлубияти шармандавор дар хонаи худ нияти камбек кардан дар Рейнҷерс дорад. дар бозии асосии имшаба Барселона кӯшиш мекунад ки бар Наполи ғолиб барояд. оё каталониҳо метавонанд ба даври яккашниҳоӣ бароянд? тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозии аз ҳама диққатҷалбкунанда рақобати дастҳои Атлетико Мадрид ва Манчестер Юнайтед дар доираи бозии якуми даври яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо буд. аслан ин дастҳо бояд корҳоро дар Лигаи Чемпионҳо як тараф гузошта, сараввал дар чемпионатҳои дохилӣ вазъияти мушкили худро беҳтар созанд. аммо онҳо бо кадом роҳ усуле то ҳамин ҷо омаданд ку акнун илоҷи ғайр аз бозӣ кардан надоштанд. бозӣ дар шаҳри Мадрид сурат гирифт. клубҳои МЮ ва Атлетико ду дастаи номдор гӯё байни худ муайян мекарданд ки мушкилиҳои кадоми аз ин тимҳо бештар аст. гӯё як мусобиқа байни дастҳои фарсуда буд ва ба финал ҳамин дастҳо баромаданд. Рагник дар маснади сармарбигии дастаи шаҳри Манчестер то ин дам рақиби сатҳи марҳилаи плей-оффи Лигаи Чемпионҳоро надошт. бисёр омилҳо ба нафъи МЮ буданд. ин қиссаи ишқу муҳаббати Криштиано ва Атлетико, мушкилиҳои хатти дифои мадридиё ва факторҳои дигар буданд. ба тарафдории Атлетико хатти дифои бесару сомони манчестериҳо кор мекард. бозиро шогирдони Симеоне фаъол оғоз карданд. ӯ дар хатти ҳамла Феликс ва Кореяро ба майдон ворид намуд. таври бозӣ нишон дод ин интихобаш хато набуд. Феликс ҳанӯз дар дақиқаи 7 ҳисобро кушод. футболбози португалӣ гол зад, вале на оне ки ҳамагон интизор буданд. дар нимаи якуми бозӣ бозингарони МЮ дар дохили ҷаримагоҳи мадридиё ягон маротиба ҳам ба тӯб нарасиданд. чунин ҳолат 17 сол дар Лигаи Чемпионҳо бо МЮ рух надода буд. ягона зарбаи рости мадридиё дар нимаи якум бо гол анҷом ёфт. Рагник дар қисми дуввум ҳисобро баробар карданд. голро бозингари ҷавон Энтони Эланга ба сама расонд. ӯ аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омада аз ассисти Фернандеш аввалин голи худро дар Лигаи Чемпионҳо ба ҳадаф расонд. дар ин ҷуфт ҳамаи чиз дар Олд Траффорд ҳаллу фасл хоҳад шуд. ин бозӣ бори дигар собит кард ки ҳардуи даста хеле баданду бозии заифтарин доранд. 4-5 дастае ҳастанд ки аз ҳардуи ин клубҳо барои рафтан ба даври навбатӣ арзандаанд. бозии дигари ин шаби бозиҳои Лигаи Чемпионҳо рақобати дастҳои Бенфика ва Аякс буд. эмшаб дар Лигаи Чемпионҳо шаби мусовиҳо будааст. португалиҳо алорағми ҳамаи мушкилиҳои худ бозиро бо Аякс мусовӣ 2-2 ба анҷом расонд. дар рафти ин бозӣ Аллер ҳам ба дарвозаи рақибон ва ҳам ба дарвозаи дастаи худ гол зад. голе ки ба португалиҳо натиҷаи мусовиро овард, аз ҷониби футболбози украинӣ Роман Яремчук зада шуд. тақдири ин ҷуфт дар Йохан Кройф арена ҳаллу фасл мешавад. дар Англия бозиҳои ба таърихмондаи АПЛ доир шуданд. Ливерпул бо Лидс бозии даври 19-ро доир карду аз онҳо ягон ҷои соқ нагузошт. дублҳои Сало, Садио Мане ва як голи Матипу Ван Дейк пирӯзии калони мерсайдиҳоро бо ҳисоби калони 6-0 бар Лидс таъмин кард. акнун фарқият бо Сити танҳо 3 холро ташкил медиҳад. сенсатсияи асосӣ дар Бёрнли буд. он ҷо бозии даври 13-ум байни Бёрнли ва Тоттенхем баргузор шуд. шогирдони Шон Дайш ғайриинтизор бар Тоттенхем дастболо шуданд. лондониҳо тамоми қувваашонро дар бозӣ бо Сити сарф карданд. ягона голи ин бозиро Бен Ми ба сама расонд. Уотфорд ва Кристал Пэлас бозии даври 18-умро барпо намуданд. дар ин бозӣ ҳам мухлисон шоҳиди голҳои зиёд шуданд. қисми бештар ин голҳоро бозингарони Пэлас ба сама расонданд. дубли Уилфрид Заҳа ва голҳои Матетау Галахер лондониҳоро бо ҳисоби 4-1 дастболо карданд. баъд аз гузариши Месси ба ПСЖ аз ҳам бештар дар бораи ӯ суханҳои собиқ бозингари ПСЖ ва мунтахаби Фаронса Эммануэл Пети ба омма мераванд. Пети боз атрофи Месси ва бозии ӯ ҳамчун муқоисааш бо Мбаппе суҳбат кард.
айни ҳол аз дидани бозии Месси дар майдон раҳмам меояд. Ҳамаи мо мақсад дорем ки Лео бозии беҳтаринро нишон диҳад ва аз дасти ҳамаи мо гирифта ба қуллаҳои баландтарин расонад. Мо мехоҳем ӯ ба мисли даврони Барселона корномаиҳои бузург кунад. Ман аз муқоисаи Месси ва Мбаппе худдорӣ карданӣ ҳастам, аммо дар чанд моҳи охир мо шоҳиди аз дунё гузаштани як шоҳ ва ба тахт омадани подшоҳи нав шудем. Медонам ки Месси худписанд аст, вале ӯ бояд худ пай барад ки айни ҳол дар ҳолати хеле бад қарор дорад. Пеш аз ҳама ин ба ҷиҳати равонӣ вобастагӣ дорад. Месси бояд иқрор шавад ки дигар ба сатҳи даврони Барса баргашта наметавонад. Умед дорам ки то охири мавсим ҳадди ақал як маротиба Мессии бузургро бинем, гуфт собиқ бозингари ПСЖ дар бораи Месси. Бо ин суханҳо Пети гуфтанӣ аст ки даврони Месси гузаштааст ва ӯ бояд пеш аз ҳама худаш иқрор шавад. Пети бар он назар аст ки акнун шоҳ на Месси, балки Мбаппе аст. худи Килиан ҳам бо бозиаш ин чизро собит мекунад. айни ҳол дар Париж касе беҳтар аз Мбаппе нест. Воқеан ҳам Месси дар сояи Мбаппе мондааст ва ҳар боре ки ПСЖ мегӯем ба хотир пеш аз ҳама Мбаппе меояд, на Месси ё ин ки Неймар. Ин худ шаҳодат аз он медиҳад ки дар сафҳои аввали футбол айни ҳол Мбаппе қарор дорад, на Месси. даврони Леои бузург паси сар шудааст, акнун эпохаи Мбаппе расид. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Бернардо Силва таи чанд соли охир ба яке аз нимҳимоятгарони беҳтарини сатҳи олам табдил ёфт. маҳорати малакаи ӯро Пеп Гвардиола бисёр қадр мекунад ва чандин бор дар мусоҳибааш нимҳимоятгари португалиро таърифу тавсиф намуд. худи ӯ ҳам дар майдонҳои сабз беҳтарин будани худро навбат ба навбат собит мекунад. футболбози 27сола дар дил як орзу мепарварад. ӯ мехоҳад қувваи худро дар чемпионати Испания бисанҷад. табқи хабарҳо тобистони соли гузашта Реал Мадрид ба таври ҷиддӣ мехост ин бозингарро бихарад, вале дар ниҳояти кор Силва дар сафи манчестериҳо боқӣ монд. бо сабаби рафтани солҳои Крос ва Модрич, роҳбарияти Реал дар фасли тобистонаи трансферӣ боз ба номзадии нимҳимоятгари 27сола бармегарданд. дар Мадрид муқобили ин трансфер нестанд. гуфта мешавад ки нимҳимоятгари португалӣ ҳам дар навбати худ муқобили бозӣ дар сафи гаразмониҳо нест. ӯ дар Англия максимуми худро нишон дод ва акнун мехоҳад дар Испания, ки ба чунин бозингарон таваҷҷӯҳи хос дода мешавад, маҳораташро бисанҷад. дар Испания нисбат ба Англия нақши футболбозони мисли Силва намоёнтар аст. то тобистон Бернардо Силва 28 сола мешавад, вале ӯ 4-5 соли дигар метавонад дар сатҳи баландтарин бозӣ кунад. барои Реал Мадрид маҳз чунин бозингар лозим аст. дар мавсими ҷории Премер-лигаи Англия бозингари 27 сола дар 25 бозии АПЛ 7 гол зада 1 ассист кардааст. ҳамчунин дар Лигаи Чемпионҳо дар 6 бозии нимҳимоятгари португалӣ 2 гол ва 2 паси головар дорад. ба ҳамин том дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.